салому алейкум бародаро, хушомадтон ба калимаи марҳамат. Лайк зинтон, подписация фаромӯш накунедон. Бародаро, ҳамаи аком ба арсия яшиқҳои бақуввати пластмасӣ номдагӣ барои зардолу, себ, чинӣ, барои тамоми намуди меваҳо мешавад. бародаро, нархаш 40 сомон. Ин вақти сезонанда 50 сомон, 60 сомон мешавад. бародаро, яшиқо бақувват пурдошт. ин дар чилгазӣ марҳамат ки ба даҳко бошад, боғдоро заминдоро бошад. Заминдоро ба ин бениҳат чизи даркорӣ барои ҳамин зангзантон хоҳитон болонгиш ба зангзантон хоҳитон поинанги номерба ҳардушам кор мекунад. заказ кунтон ин чилгазиндако бо ягон хел саволотон бошад мана ватсап ай нависитон, мо албатта ҷавоб медиҳем. барои дастгирӣ якҷаҳон ташаккур. яшиқо нав бародаро арсӣ омдагӣ бениҳат бақуввати зуар. раҳмат барои дастгирӣ якҷаҳон ташаккур.